ангист захира кунед. Ин посухи вазири энержӣ ва оби Тоҷикистон буд ба суоли хабарнигорон дар бораи то куҷо эҳтимол доштани лимити барқ дар тирамо ва зимистони оянда. посухи духураи вазири энержӣ дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш рӯзи 25 июл садо дод. ва мо бояд аз ҳама имкониятҳо истифода барем ва дигар намуди сӯзишвориро ҳам захира намоем. аз он ҷумла ангишт дар ин бора ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораи зарури андешта истодааст ки истихроҷи ангишт ва таъмини он ба шаҳрвандони Тоҷикистон сари вақт дастрас шавад. вазири энержии Тоҷикистон дар идома гуфт: мо аз нигоҳи фаннӣ ҳама омодагиҳои худро гирифта истодаем, вале тағйироти иқлим ба нақшаҳои мо таъсир мегузорад. аз ҷумла сабаби бебарқии зимистону баҳори имсоларо ба коҳиши шадиди воридоти об дар рудхонаи Вахш ва ҳудуди 400 миллион киловаттсоат кам тавлид шудани барқ дар нирӯгоҳҳои кишвар номид. ва дуюм сабаб ин агар мо ба омор нигоҳ кунем 7 соли охир шумораи истифодабарандагони нерӯи барқ 38% зиёд шудагӣ аст. аммо вазири энержии Тоҷикистон фурӯши барқ ба Афғонистону Узбекистон дар зимистону баҳори имсоларо рад кард. ӯ гуфт, дар ин мавсим танҳо як миқдори ночиз барои нигоҳ доштани хатҳои барқ ба Афғонистон фиристода мешуд. аммо тибқи иттилои оҷонсии омор, Тоҷикистон дар моҳҳои сентябр-декабри соли гузашта ба андозаи қариб $31 миллион ва дар моҳҳои январ-марти соли ҷорӣ дар ҳаҷми $7.2 миллион ба хориҷи кишвар барқ содир кардааст. инро наметавон миқдори ночиз барои нигаҳдории хатҳои барқ номид. Тоҷикистон асосан ба Афғонистон ва Узбекистон барқ содир мекунад.